салом дӯстон, ман Кавсар. Навори имрӯза бошад филми мубориза барои зинда мондан. саҳнаҳои филм тақдири ду духтареро дар бар мегирад, ки онҳо мехостанд ба баландтарин манора дар Америка антеннаи телевизион баромада, яке мехост барои тиктокаш расмҳои ҷолиберо гирад ва дигаре хокисари ҷасади ҳамсари маҳрумашро ба хотири шод гардонидани рӯҳаш аз он баландӣ ба поён бошад. сценарияи филм дар асоси ҳодисаҳои тахайюлӣ навишта шуда, хело ҳам филми ҷолибе ва сертамошобине мебошад, ки соли 2022 ба намоиш гузошта шуд. дар навор лайк монда, дар комментарие аз 1 то 10 баҳо монда меравем ба тамошои филм. дар давоми навор шумо хоҳед фаҳмид, ки бо ин ду духтаре, ки дар давоми чанд рӯз дар болои ин манораи баландиаш 600 метр банд монда, чӣ ҳодисаҳо рух дод. ба ҳамаи шумо тамошои хубу барҳаворо таманно дорам. саҳнаи аввали филм бо нишон додани кӯҳнавардоне дар қалби маконҳои хатарноки қулла оғоз мешавад, ки ногаҳон ресмони кӯҳнавард ден пора шуда дар пеши чашми Бекли ва Шила ба поён афтида ҳалок мешавад. پنجاه و یک هفته بعد بکلی هر روز فکر همسر محرومش را کرده ثبت صدای او را گوش میکند. یک روز پدرش با نام نیکون با بکلی میگوید باید زندگی را ادامه دهی، مردگان الکی مردند و زنده ها باید زندگی کنند. این سخنها با بکلی پسند نشد، عصبانی شده باز به تنهایی میرود. ба назди ӯ дугонааш Шила омада мегӯяд ҳамроҳи ман ба баландии бурҷ антеннаи телевизион бароем. ба Бекли мегӯяд танҳо аз ҳамин баландӣ метавонӣ рӯҳи Денро шод гардонӣ. онҳо ба ҳам машварат карда то наздикии манора рафта ҷое таваққуф карда, Шила мегӯяд бо ин роҳ ман ҳам метавонам лайкҳои зиёдеро ба даст орам, чаро ки ин манора бурҷи қадимтарине мебошад. дар рӯзи дигар Шила аллакай ба сабти навори барои тикток машғул аст. онҳо бо мошин то наздикии бурҷ мераванд. мегӯяд мо ба ин бурҷ мебароем, ки баландияш 600 метр мебошад. мехоҳанд то нисфирӯзӣ ба баландии бурҷ баромада ба хона баргарданд. барои фатҳи ин манора аз чанд қисми он убур карда ва баъд метавонанд ба нуқтаи охирин рафта расанд. дар аввал бояд 550 метр бо даруни манора рафта, баъд 60 метри дигар бо нардбонҳои берунии манора раванд. Бекли намехост ба он баландӣ барояд, лек Шила ӯро ба гап дароварда розӣ мекунонад. Шила қадами аввалини худро дар бурҷ мегузорад. ҳангоми баромадани онҳо ҳатто тросҳое ки манораро мустаҳкам мекард каме аз хок баромада, Бекли қариб ба поён меафтид, лек хушбахтона аз дигар ҷо дошта наҷот меёбад. дар қисми миёни манора Шила мехоҳад каме таваққуф карда баъд роҳро идома диҳанд. баъди каме таваққуф онҳо боло баромада ба қисми дигари 60 метра мерасанд. Бекли баъди ҳодисаҳои ба сараш омада хело аз баландӣ метарсид. Шила ба ӯ мегӯяд ҳаракат кун, ба боло баро. Бекли аз паси дугонааш мерафт. онҳо хело хуб ба пеш мерафтанд, лек аз пешашон лаълии моҳвора мебарояд.
онҳо аз пушти лаълӣ даромада гузашта ба боло мерафтанд. шила ҳазлкунон нардбонро такон медод ки дар натиҷа болтҳо раҳо шуда онҳо инро намедиданд. билохир онҳо ба нуқтаи охирини манора расиданд. баъди ба наворгирӣ ва расмгирии зиёде бекли хокистари ҷасади шавҳари маҳрумашро ба ҳар тараф мепошад. онҳо мехоҳанд ба поён фароянд. намедонистанд ки нардбон аз бурҷ ҷудо шудааст. ногаҳон бекли бо нардбон ба поён афтид. лек хушбахтона бо кӯмаки ресмоне ки бо ҳам баста буданд, шила тавонист беклиро дошта ба боло барорад. дар ҳақиқат акнун онҳо чӣ хел ба поён мефароянд? телефон ҳам мавҷро намеқапад. онҳо дурбин ва силоҳи барои сигнали наҷотро пайдо мекунанд. онҳо мебинанд ки ҷуздонашон дар болои лаълии моҳвора афтодааст. пои бекли хело захмӣ шуда буд. шила захмро бо матои печонда мебандад. онҳо фикр мекарданд наҷотдиҳандаи барои кӯмаки онҳо меояд. шила ба мисли ҳамешагӣ ба хатар нигоҳ накарда худашро ба навор мегирифт. бекли мехост бо дурбин атрофро аз назар гузаронад. чашмаш ба мошине меафтад ки касе дар наздикияш набуд. аз байн 5 соат гузашт. мавҷ то ҳол пайдо нашудааст. лек шумораи лайкҳо нишон медиҳад ки каме поёнтар мавҷ будааст. онҳо ба хулосае меоянд ки телефонро бо ресмон баста 15 метр ба поён мефиристанд. шояд мавҷ пайдо шуда сабти садоии фиристодаи онҳоро гӯш мекунанд, лек бефоида. онҳо телефонро дар пойафзол ҷой карда ба поён мепартоянд. дар поён нафаре бо ҳамроҳи саг аз он ҷо мегузашт. саг ба назди телефони шикастагӣ меояд. пойафзоли дигареро партофта мехоҳанд он мард онҳоро бубинад, лек мард пойафзолро дида намефаҳмад ки аз боло партофтаанд. торикии шаб фаро расид. бекли аз силоҳи сигнали наҷот тирхолӣ карда ҳамон мард онҳоро мебинад ва бо мошин ба тарафи манора меояд. онҳо фикр мекунанд ки барои наҷот омадаанд, лек онҳо мошини онҳоро дида меравоянд. онҳо як шабро дар болои манора рӯз карданд. аз байн 24 соат гузашт. аз наҷот хабаре нест. онҳо фикр карда мехоҳанд ҷуздонро бардошта квадрокоптерро аз дарунаш гирифта ба самти меҳмонхона равон кунанд.
шило худро дар ресмон баста барои ҷуздон мефарояд, лек каме монд то ҷуздон расад. Ресмон ба охир расид. ӯ ба болои лагани моҳворо парида, ҷуздонро гирифта, об нӯшида, ресмонро дошта, ҷуздонро баста, ба болои ҷуздон парида, Бекли ӯро ба боло мебарорад. Бекли дар варақе нома навишта, дар квадрокоптер мустаҳкам карда, квадрокоптерро ба тарафи меҳмонхона фиристоданд. Лек афсус, батареяи квадрокоптер захираи зарядаш тамом мешавад ва онҳо квадрокоптерро бармегардонанд. боз як шаби дигар ва торикӣ фаро расид. Бекли бедор шуда мебинад шило бо ӯ нест. ӯ бедор мешавад. хушбахтона хоби баде будааст. дар рӯзи дигар ба хулосае омада, ба нуқтаи охир баромада, чароғро ҷудо карда, мехоҳанд телефонро дар заряд монанд. батарея заряд гирифт. ба онҳо лозим буд то соати 10 рӯз интизор шаванд, чаро ки дар ин лаҳза дар меҳмонхона инсонҳо бисёр мебошад. онҳо квадрокоптерро идора карда то наздикии меҳмонхона мебаранд, лек мутаассифона квадрокоптер бо мошини боркаш бархӯрда, ба замин афтида, ронанда ҳатто ӯро надида ба роҳи худ меравад. ин ягона умеди онҳо барои наҷот буд. Бекли дигар ҳаракати мубориза барои раҳоии ҷони худ надошт. шило ҳам фикр карда мегӯяд ба ин ҳам мемирем. Мехоҳад ба ресмон парида поён равад, лек ресмонро қапида натавониста афтида ҳалок мешавад. Бекли бо ресмон ҷуздонро боло бардошта, дар телефон навори хурдии худ ва падарашро мебинад. падараш мехост Беклиро пайдо кунад. боз як рӯзи дигар гузашт. лошахӯре ба ӯ ҳамла карда, захми пояшро меканад. ӯ лошахӯрро буғӣ карда мекушад ва аз гӯшти лошахӯр истеъмол карда каме қувва мегирад. Бекли ба поён фаромада, дар телефонаш барои наҷоташ сабтеро анҷом дода, дар пӯяфзол ва ҷасади шило ҷой карда, ҷасадро ба поён мепартояд. дар саҳнаи дигар ҳангоми бегоҳ падари Бекли нишон дода мешавад, ки бо мошин ба тарафи манора рафта истодааст. ба он ҷо расида, наҷотдиҳандаҳои зиёдеро дида, фикр мекунад ҷасади духтараш бошад. мутаассифона ҷасади шило буд. духтараш аз дигар тараф омада, ӯро ба оғӯш мегирад. наҷотдиҳандаҳо дар фурсати охир Беклиро наҷот доданд. бо ҳамин филм ва навори мо ба охир расид. ҳама фикру ақидаҳои худро дар бораи ин навор дар комментария нависед. нафароне ки мехоҳанд филмро ба пуррагӣ тамошо кунанд, филм дар телеграм канали ман ҷой дода мешавад. ба силкаи дар описания буда ва ба комментария даромада силкаро зер кунед. шуморо рост ба ин филм мебарад. хайр, то наворҳои баъдӣ. худоёро мададгоратон.